плюс 992 900 80 84 85 дар ин рақамҳо яъне ватсапам пайваст кардага нафарое ки ба занготон ҷавоб намегирем метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. Айни ҳол яъне прямои рейсҳо ҳастад. Душанбе Хуҷанд, аз Хуҷанд прямои рейс то Котельники ё ин ки аз Федератсияи Россия шаҳри Москва автобус прямой мебиёяд Хуҷанд, аз Хуҷанд шумо яъне мошини сабукрав қатӣ мебаранд мерасонанд то Душанбера. ва бисёриҳо дар комментариҳо менависанд ки машиника мебаранд мепартоянд. баъзе ҳамин бардорон яъне дуруст менависанд. ба кадом хотир? Ба хотире ки аз ҳамун шахсое ки яъне харидорӣ мекунанд, бронировать мекунанд, намешиносанд, намедонанд ва вақте ки ман хидмат нишон метавам ва ба ҳамин хотир комментариҳои манда менависанд. Ман аз шумо хафа нестам. номи ман Қурбоналӣ ва шаҳодатномаи ман. Бардораи азиз, ман ҳамчун мутахассис, ҳамчун пешбар дар автовокзали роҳи Абрешими шаҳри Хуҷанд ҳамчун пешбар кору фаъолият мекунам. Сафарҳое ки раҳотон дурай метавонед занг занед муроҷиат кунед ва ҷои худтонро бронировать кунед. Озод мебиёед, дар шаҳри Душанбера мана мебинед, дар шаҳри Хуҷандам мебинед ва дар Федератсияи Россия шаҳри Москва метро Котельникидам мана мебинед. Новобаста аз сабабе ки бисёриҳо гапҳои қаблиам менависанд, ман ҳаракат мекунам рӯз то рӯз ки яъне ҳамин мушкилиҳо бартараф бигардад. ва новобаста ин ҳастанд шахсое ки яъне суистифода мебаранд ва бисёриҳо ҳастанд ки одам ҷамъ мекунанд, мефурӯшанд. бале бародари азиз, бисёриҳо намебинанд ҳамон одаморо ва ба ҳамин хотир комментариҳои манда менависанд. мо ин чизҳоро ба назар мегирем ва рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки яъне бартараф бигардонем ҳамин мушкилҳоро. ва шахсое ки яъне шумо аз Қурбоналӣ яъне аз касса харидорӣ намекунед ва рақами телефонро чӣ хеле ки гап задам, дар ин рақамҳо картаам ҳастад, номи Қурбоналӣ намебирояд, яъне шумо вақте перевод мекунед. дар ин ҳолат бародари азиз, вақте ба мушкилиҳо дучор мешед, мақомотҳои давлатӣ ҳастанд ки шумо метавонед озод рафта яъне муроҷиат кунед. ва вақте ки ман қатъи манам мебинед, лицои мана дидестен шумо, яъне вақте харидорӣ мекунед, ҷои худтонро бронировать мекунед ва ба мушкилиҳо дучор мешед, шумо озод метавонед мана занг занед. то ҳадди имкон то ҷое ки зуру мерасам, ман кӯшиш мекунам ва мушкилиҳоро бартараф мегардонам. ва инчунин ногуфта намонад ки чиптаҳои ҳавопайморо ҳам ҳастанд. нафарое ки шароит дорен ва бисёриҳо менависанд ки ба автобус хубтараш ки нарен. ман медонам нафарое ки ба автобус яъне сафар мекунанд шароит надоранд. ба хотире ки шароит надоранд, ба ҳамин хотир сафар мекунанд. ва нафарое ки шумо шароит доред метавонед озод муроҷиат кунед. билетҳои ҳавопайморо ҳам ҳастанд ба нархи дастрас. ва айни ҳол бисёриҳо савол метавонанд ки дар границаҳо ба чӣ мушкилот дучор шиданаш мумкин аст. нафарое ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон яъне шумо сафар мекунед аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд ба Федератсияи Россия, мушкилош дар Федератсияи Россия яъне дар Узбекистон ягонта шуморо ғам намета, дар Қазоқистон албатта шофёрҳоро ғам метаванд, сум мегиранд сари ҳар як пассажир. байни сарҳадҳои Қазоқистону Россия 1 сутка то 2 суткара яъне очирадо ҳастад. худтон медонед ира, бисёриҳо дар шабакаҳои интернетӣ тамошо мекунед чӣ мушкилиҳо ҳастанд. ҳамин мушкилиҳо ҳаст, дигар ягон мушкилӣ нест. назар ба самолёт ба назар ба аэропортҳо яъне автобус яъне мошиноиро хубтаранд, яъне осонтар мегузарем. ба кадом хотир? Самолётҳо бе проверка, яъне баъзе ҳастанд рейсҳое ки бе ягон проверка, бе ягон объяснение озод гардондестанд бисёриҳоро бесабаб. ба ҳамин хотир ин мушкилот яъне дар раҳ нест. айни ҳол метавонем ки озод сафар кунем. ай Котельники буромад, омад соғ саломат расиданд. чӣ хеле гуфтем то Хуҷанда автобус прямой рейс мебиёяд, мошинои сабукрав Душанбе. мошинои сабукрав ҳамаш платит кардагиай. ман Қурбоналӣ ҳамиҷа даём встречат кардам, ҳамаша ҷобаҷо кардам. Котельники Хуҷанд Абрешим прямой мешавад, ай Хуҷанд Душанбе мошинои сабукрав қатъи мебарем, автобус намефурояд. хоҳишмандое ки мехоҳед ҳамиа бифаҳмед, багажотонро то 30 килоро гирен, бедокумент бошен, хубтар шароит дошта бошед, ба самолёт равен, рада проверкаҳо вазбинай, границаҳо да фуровардану буровардан дора сумка. пеш аз оне ки харидорӣ мекунед, ҷоатонро бронировать мекунед, фикр кунед ки қуввати ба автобус сафар кардана дорен, баъд занг занед.